Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб дар Амрико турнири калони UFC 319 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дюплеси ва довталаби бебохт Ҳамзат Чимаев вомехӯранд. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта иштирокчиёни турнири UFC 319 вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва бояд қайд кард, ки муҳорибаҳои рӯбарӯи онҳо хеле ҷадид гузашт. Дар ин турнир ҳамагӣ 12 муҳориба баргузор мегардад ва чӣ гуна ки қайд кардем, муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Дрикус Дюплеси ва довталаб Ҳамзат Чимаев мешавад. Барои чемпион Дюплеси ин сеюм ҳимояи камарбанд хоҳад шуд. Ана барои довталаб Ҳамзат Чимаев бошад аввалин муҳорибаи унвонӣ. Муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба дар вазни ним сабук байни шашум рақами рейтинг Лерон Мёрфи ва дебютант Арон Пико хоҳад шуд. Аз аввал Пико бояд ки зидди Мавсар Евлоев меҷангид, лекин Евлоев осеб гирифт ва ба ҷои ӯ Лерон Мёрфи баромад. Сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним миёна Ҷефф Нил зидди Карлос Пратес. Чорум муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна Ҷаред Канонир зидди Майкл Пейҷ. Ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи шавқувар байни ду дебютанти UFC Байсангур Сусуркаев ва Эрик Ноланд ва муҳориба байни ветерани UFC Эдсон Барбоза ва Дракер Клоузе. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин шаб, яъне шаби 16 ба 17 август баргузор мегардад ва аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. Карди асосии турнирро дар телеканали Матч ТВ бепул тамошо карда метавонед. Лекин аз ҳама варианти беҳтарин ин албатта ки телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ аст. Мо дар он ҷо ҳамаи ссилкаҳои даркории ин турнирро пешкаши шумо мекунем, ки шумо пахши мустақими ин турнирро аз аввал то ба охир тамоман бепул тамошо карда метавонед. Ва боз дар ҳол баъди анҷоми муҳорибаҳо, мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ нашр мекунем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд, метавонед дар дил ховвақт даромада онҳоро тамошо кунед. Дар телеграм-канали мо зиёда аз 112 000 одам обуна шудааст ва шумо низ худи ҳозир даромада обуна шавед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонободу сарбаланд бошед.